салом дӯстони азиз, дар видеои имрӯза хостам дар бораи хабарҳое ки дар интернет паҳн шуд ва боиси ташвиши бисёре аз мардумон гаштааст, чанд маълумоте ҷамъ кардам ки бароятон расонам. касоне ки хоҳиши гузаштани границаро доранд, пешниҳоди мо барои онҳост таксиҳои хуб ва арзон. 12 сол аст ки кору фаъолият карда, таҷрибаи калони корӣ доранд. Ҳамарӯза рейс ҳаст. мошинаҳояшон замонавӣ ва вайфай дорад ки метавонед истифода баред. як чизи муҳим, онҳо барои сохтани документ ёрдам медиҳанд ҳам дар Москва ва ҳам дар граница. рақамҳо дар рӯи экран. гӯё шабакаи алоқаи Тоҷикистон ба оператори мобилӣ ва компания дастур дода бошад ки NGN, WhatsApp, Viber, Imo ва чигапро маҳкам кунанд. ин чиз бисёре аз нафаронеро ки дар муҳоҷирати меҳнатианд ва миллион муштариёи Тоҷикистонро бе хати алоқаи арзон мегузорад. хостам аз худи компанияҳо пурсон шавам. аз вавилон пурсидам, чунин ҷавоб доданд: ҳоло аниқ нест ки рақамҳои NGN-ро маҳкам мекунанд ё ин ки не. дар компанияҳо низ маълумоти аниқ вуҷуд надорад. аз операторҳои Чигап ва TCL пурсон шудам. онҳо чунин ҷавоб доданд: касоне ки ба Чигап пайвастанд метавонанд истифода бурда. касоне ки нав мехоҳанд ки пайваст шаванд, дигар ин имкониятро надоранд. рӯзҳои охир программаи Чигапро низ аз Play Market гирифтанд. акнун шумо метавонед программаи Чигапро танҳо аз сайти Spacex пайдо кунед ки дар канал оиди ин видео ҳаст. ман электронии почта ва рақамро ба компания гузоштам ки ҳангоми ягон хабари нав шудан маро огоҳ месозанд. барои он ки тамошои видео ба шумо боз ҳам шавқовар гардад, хостам чанд навигараи оламро гуфта бароям. шахсоне ки ба Тоҷикистон бор фурсонданиянд ба шаҳрҳои Хуҷанд, Душанбе, Исфара, Панҷакент ва ғайраҳо. дӯстон, борҳоятонро бо якдигар якҷо кунед. аз 500 кило зиёд шавад 5 то 10% скидка. тӯли 5 сол аст ки бор мебаранд. шукри худованд ягон жалоб шудагӣ нест. маълумоти бештар рақам дар рӯи экран ё ки WhatsApp, Viber, Imo. дар Япония телефонеро истеҳсол карданд ки бо чашм идора мешавад. дар телефон датчике насб шудааст ки кушодани блокировкаи телефон, программаҳо ва барои пардохтҳои пулӣ истифода мешавад. смартфон Aros NX дар камтар аз 1 секунд соҳиби худро мешиносад. айни ҳол телефонро танҳо дар Япония пайдо кардан мумкин, ки нархи он $750 аст. компанияи Porsche автомобилеро истеҳсол кард ки бо қувваи заряд ҳаракат мекунад. Porsche Mission E дар 15 дақиқа аз заряд пур шуда, қувваи муҳаррики он ба 600 лашадини сила баробар аст. дар наздикии соли 2020 дар бозори ҷаҳонӣ ба фурӯш мебарад ки нархи он $85,000-ро ташкил медиҳад. Run Cyber яке аз телефонҳои ғайриоддии 2017 ба ҳисоб меравад ки намуди он даврашакл буда, корпуси он аз чӯб сохта шудааст. истеҳсолкунандагони телефон мегӯянд ки дар гӯшаи телефон гарданбандеро баста метавонед чун соати дастӣ истифода баред. ширкати олмонии Volocopter таксиеро, аниқтараш чархболеро баровард ки бе ёрии сарнишин ҳаракат мекунад ва дар дохили он ду мусофир ҷой мегиранд. ин такси бе назорат 30 дақиқа метавонад дар ҳаво парвоз кунад ва дар ҳолати аз кор мондани муҳаррикҳояш бо аккумуляторҳои эҳтиётӣ ва ҳатто аз ду парашют таъмин аст. санҷиши ин таксиро дар Дубай гузаронданд ки бо муваффақият анҷом ёфт.